инак лаҳзае фаро расидааст дӯстони азиз ки чеҳраи саршиноси кишвар Комроншоҳи Уступидиён яктаги сафед ба бар кардааст ва ҳарифи ӯ аз Олмон трипл яктаги кабуд ба бар кардааст ки айни ҳол барои татами мебаранд ва дарҳол сабқатро шурӯъ мекунанд. ва дарҳол Комроншоҳ дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. ва як партофти сари китфро хост ба анҷом расонад Комроншоҳ ва довари марказ дарҳол сабқатро боз медорад. ва бори дигар Комроншоҳ дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. ва каме ҳариф худро дифоъ мекунад ва як партофт аз ҷониби трипл буд. трипл Эдуард, ин паҳлавони 25-солаи Олмон хело дастовардҳои зиёдеро ноил гардидааст. дар ин ҷо каме интизор мешавем ки ин партофте ки аз ҷониби трипл буд ва ҳалномаи доваронро интизор мешавем. ва бори дигар сабқат идома меёбад ва дарҳол Комроншоҳ дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад ва як ҳолати хело ҳам зебо барои Комроншоҳ ва як партофти дигар аз ҷониби трипл. ва дубора аз ҷои бар мехезанд ҳарду паҳлавон. ва каме ба духтур эҳтиёҷ дорад трипл Эдуард, паҳлавони олмонӣ ва Комроншоҳ Уступидиён, паҳлавони саршиноси кишвар, паҳлавони 29-солаи кишвари мо. мунтазири бозгасти ҳарифаш мешавад. Комроншоҳ дар даври аввал ҳарифаш аз сабабе ки ба майдон набаромад ва дар ин давр бо ҳарифи олмонияш трипл Эдуард сабқат. трипл Эдуард бармегардад ва сабқат идома меёбад. бори дигар Комроншоҳ дасту гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад. ва як ҳолати ва гаштаю баргашта кумиката мегирад Комроншоҳ ва як ҳолати хело хатарнок буд барои Комроншоҳ ва ҳамин тавр пушти сар мешавад. усуле ки дилхоҳ ҳарифашро мағлуб менамояд Комроншоҳи Уступидиён ана ҳамон учимат аст ки
дар сатҳи олӣ иҷро мекунад ин усулро ва як партофти дигар аз ҷониби Комроншоҳ буд ва дарҳол ҳариф худро дифоъ мекунад аз Комроншоҳ дурӣ меҷӯяд. ва як партофти хеле ҳам ҷаззобу олӣ аз ҷониби Комроншоҳ буд ки ин на дар ин ҷо имтиёз ба огузорӣ карда намешавад ва шидои нахустро довари марказ ба трипл Эдуард нишон медиҳад. бори дигар ҳарду даст ба гиребон мегарданд ва як зал кумикат ҳам мегиранд. трипл мехоҳад Комроншоҳро аз майдони марказӣ берун созад ва як партофти дигар хост ба анҷом расонад. трипл ва Комроншоҳ ба ӯ имкон намедиҳад. бори дигар гиребони ҳарифро хеле мустаҳкам медорад ва як партофти дигар ва дубора сабқат идома меёбад. ва ҳарду паҳлавонон худро чусти чолок нишон медиҳанд. сонияҳои башумори вақти асосиан пушти сар мешавад ва мо ҳеҷ натиҷаеро дар ин сабқати ҳарду паҳлавон мушоҳида намекунем. бори дигар довари марказ боз медорад ин сабқатро. як партофти бо пойро хост иҷро кунад трипл ва як партофти сари шона аз ҷониби Комроншоҳи устопидиён буд ва ҳариф ба ӯ имкон надод. бори дигар як партофт хост ба анҷом расонад Комроншоҳ ва шидои дуюмро низ ба трипл паҳлавони яктаги кабуд дошта довари марказ нишон медиҳад бо сабаби гӯшти нагирифтанаш ва Комроншоҳ дубора дасту гиребонро хеле мустаҳкам мегирад ва пай дар пай кӯшиш мекунад дар иҷрои усул аст. ва як партофти дигарро хост ва сомон расонад. бори дигар ба замин менишинад трипл Эдуард
зал кумикат ҳам мегиранд. гаштаю баргашта худро ба замин мепартояд. Трипл Эдуард. як партофти дигарро хост. Анҷом расонад Комроншоҳ. ва дар ин ҷо довари марказ ҳамин тавр шидои сеюмро низ ба паҳлавони олмон трипл нишон медиҳад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони мо Комроншоҳи Устопидион мегардад. Табрику аҳсанаш мегӯем дӯстони азиз. Коммуникация ё ин ки нодуруст гӯштин гирифтанаш Бобонов шидои нахустро соҳиб мегардад ва пирӯзӣ насиби паҳлавони Бразилия. ва дӯстони азиз, чеҳраи саршиноси мо Комроншоҳи Устопидион авбори дигар ба майдон меборад ва ҳарифи Санширо Муррао, паҳлавони 22 солаи ҷопонӣ ки дар ҳол ҳарду сабқадро шурӯъ карданд. ва дастугири бонро хеле мустаҳкам мегирад Муррао ва мехоҳад Комроншоҳро аз майдони марказӣ берун созад ва ба ин иҷозат намедиҳад. Комроншоҳ худро хеле қавӣ нишон медиҳад. бори дигар камари ҳарифро хеле мустаҳкам медорад ва ҳариф бошад худро ба замин мепартояд. ва гаштаю баргашта Комроншоҳ гӯштин мегирад. ва барои дури ҷустан аз усули ҳариф шидои нахустро ба Муррао, паҳлавони ҷопонӣ нишон медиҳад довари марказ ва дубора ҳарду дастбаги лебон мегарданд. бори дигар Комроншоҳ дастугиребонро хеле мустаҳкам мегирад ва Муррао Комроншоҳро аз майдони марказӣ берун мекунад. ва як зарбаи пеши пойро иҷро кард Комроншоҳ ва дар ҳол худро Муррао канор гирифт ва довари марказ ба Комроншоҳ шидои нахустро нишон медиҳад ва як партофти дигарро хост ва анҷом расонад Комроншоҳ. учиматаро дар сатҳи олӣ иҷро мекунад Комроншоҳи Устопидион. аксари ғолибиятҳояш, аксари ҳарифонашро бо ҳамин усули учимата мағлуб мекунад. бори дигар ҳарду дастбаги лебон мегарданд. ҳарду паҳлавонон бо як шидо муҷозат гардиданд ва як ҳолати хело ҳам олӣ барои Комроншоҳ буд ва худро дифоъ мекунад Муррао, паҳлавони ҷопонӣ. бори дигар Муррао каме фаъол мегардад ва дубора мехоҳад Комроншоҳро аз майдон берун кунад.
як ҳолати хатарнокам буд барои Комроншоҳ. ва худро аз ин ҳолат берун мекунад. бори дигар дасту ва як партофт аз ҷониби Муррао буд ки ин имтиёзи Вазариро нишон медиҳад довари марказ. ва аз ҳолати асекоми худро раҳо мекунад Комроншоҳ ва сонияҳои ба шумори вақти асосӣ ҳам боқӣ мондаанд ва бо як Вазари рӯ ба бохт дорад Комроншоҳ. бисту ҳафт сонияи вақти асосӣ мондааст то анҷом. бо имтиёзи як Вазари рӯ ба бохт дорад. Комроншоҳро мебояд дар ин сонияҳои ба шумор пайваста талош варзад, кӯшиш кунад. ана ҳамон сония ҳам нақш мебозад, ҳатто як сония нақш мебозад дар гӯштаи ҷудо. ва ҳамин тавр дӯстони азиз вақт ба анҷом мерасад ва пирӯзии насиби паҳлавони ҷопонӣ Санширо Муррао мегардад. ҳамин тавр дӯстони азиз бори дигар чеҳраи саршиноси кишвар Комроншоҳи Уступидиён барои татами мебарояд ва ҳарифи ӯ аст Узбекистон Давлат Бобонов. Яктаги кабуд ба бар кардааст чеҳраи саршиноси мо Комроншоҳи Уступидиён ва ҳарифи ӯ Давлат Бобонов ки дар ҳол ҳарду сабқатро оғоз мекунанд. дар ҳол ба ҳуҷум мегузарад Комроншоҳ. кумикатаро хеле мустаҳкам гирифтааст Бобонов ва довари марказ ба ҳарду паҳлавон шидои нахустро нишон медиҳад ва бори дигар Комроншоҳ гиребонро хеле мустаҳкам мегирад. ва камари ҳарифро медорад Бобонов ва Комроншоҳ бошад ҳамон лаҳзаи муносибро интизор мешавад ва як партофти пеши пойро хост иҷро кунад ва Бобонов худро дифоъ кард. ва як партофти сари шона
ва шидои дуюмро низ ба паҳлавони узбек Бобонов нишон медиҳад. довари марказ ва бори дигар ҳар ду даст ба гиребон мегарданд. ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад ва дубора дар замин мехоҳад кор кунад Бобонов ва ҳар ду аз ҷой бармехезанд. бори дигар Комроншоҳро аз майдони марказӣ берун мекунад Бобонов ва шидои дуюмро низ ба паҳлавони мо нишон медиҳад ва як партофти дигарро хост ба анҷом расонад Комроншоҳ. ва Бобонов низ худро хеле қавӣ нишон медиҳад. гаштаю баргашта иҷрои усул мекунад Комроншоҳ. ва Бобонов бошад худро ба замин мепартояд. дар ҳолати ин тавр сурат гирифтани гӯштин довари марказ маҷбур мегардад шидои сеюмро низ ба Бобонов нишон бидиҳад. як партофти дигар аз ҷониби Бобонов буд ки ин ба ягон имтиёз шабоҳат надошт. хабори дигар ва як партофти олӣ аз ҷониби Комроншоҳ буд ки ин ҳам вазари ба огузорӣ карда мешавад. хело фурсати муносибро ёфт ва имтиёзи вазариро насиби хеш кард ва дубора мехоҳад усули лат додани дастро истифода барад ва ба ин иҷозат намедиҳад Бобонов. дар сонияҳои ба шумори вақти асосӣ тавонист имтиёзи вазариро аз ҳарифаш ситонад. хело ҳам як партофти саривақтӣ буд аз ҷониби Комроншоҳ ва дар ин марҳилаҳои тасаллубахш ва ҳамин тавр вазариро бозпас мегиранд ва бори дигар ҳар ду паҳлавонон сабқатро идома медиҳанд. ва як партофти дигар аз ҷониби Бобонов буд. ва дубора Комроншоҳ мехоҳад усули лат додани дасти ҳарифро истифода барад ва Бобонов дарҳол худро канор мегирад. ҳар ду паҳлавонон дар марҳилаи тасаллубахш куштин мегиранд ва ҳамин тавр 4 дақиқаи вақти асосӣ пӯшти сар мешавад ва кор ба вақти тиллоӣ мерасад. ва дубора довари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳар ду паҳлавон медиҳад. ва бори дигар хост партофти саришонаро иҷро кунад Бобонов. ҳар ду паҳлавон бо ду шидо муҷозот гардиданд аз ҷониби довари марказ ва бори дигар Комроншоҳ дасту гиребонро хеле мустаҳкам мегирад.
ва як партофти дигарро хостма анҷом расонад ва Бобонов бошад худро ва замин мепартояд. ва Комроншоҳ интизор мешавад бозгашти ҳарифро. ва ҳамин тавр Бобонов ба майдон бармегардад ва сабқатро ҳарду паҳлавонон идома медиҳанд. бори дигар Комроншоҳ ва як партофти саревақтӣ аз ҷониби Бобонов буд ки имтиёзи понро ба бор овард. ҳамин тавр Комроншоҳ аз дасти ҳарифи узбекаш шикаст мехӯрад ва пирӯзӣ насиби Бобонов тавдар мегардад.